даврони ҷавонӣ беҳтарин айёми зиндагии инсонҳост, вале на ҳамеша дар ин сину сол одамон, алалхусус ҷавонон, ба қадри ҳаёт, ширинӣ ва лаҳзаҳои хушу зебои зиндагӣ мерасанд. 3 нафар ҷавон аз ҷониби кормандони милитсияи ноҳияи Кушониён барои содир намудани ҷинояти дуздӣ боздошт гардиданд. Офоқи Қодириён дар ин бора маълумоти бештар дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Кушониён аз ҷониби Валиев Содиқ, як нафар сокини ҷамоати шаҳраки Бӯстонқалъаи ноҳияи мазкур, ариза ворид гашт ки шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ аз манзили истиқоматиаш маблағҳои пулӣ ба миқдори 89 000 сомонӣ ва 9 000 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. Дар рафти бурдани чораҳои фаврию ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, 3 нафар сокинони ҷамоати деҳоти Заргари ноҳияи Кушониён ҳамчун гумонбар дар дуздии моликияти шаҳрванд дастгир карда шуданд. Инҳо Муродов Давлаталӣ, соли таваллудаш 1994, Латипов Абдулло, соли таваллудаш 1993 ва Қурбонов Шерафган, соли таваллудаш 1992 мебошанд. боз як нафар аз гумонбарони ин ҷиноят, Алабердиев Иброҳим, соли таваллудаш 1995, айни ҳол дар Кофтуков қарор дорад. гумонбарон аз фурсати барояшон муносиб дар ҳолати набудани соҳибхона пулҳоро тасарруф менамоянд, аз ҷои ҳодиса ғайб зада ва маблағҳои борои муфт ба даст овардаро миёни ҳам тақсим карданд. ҳолати ба миён омада баёнгари он аст ки ҳеҷ як амали хилофи қонун беҷавобгарӣ намонда, парда аз рӯи ҳама гуна ҷиноят бардошта хоҳад шуд. бо ҳамроҳии рафиқам Шеравган аз Абдураҳмон ҷомеъ омада маслиҳат кардем ки ба хонаи хусри аммаи ман рафта дар ҳамонҷо плас мегирем. аммо ин 2 нафар кам буд, рафта аз қишлоқ 2 одами дигар омад, рафтаам пулро гирифта байни ҳам тақсим кардем. нисбати гумонбарон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад.